Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Ман ин харгӯши хикони мо як се рӯз ягон чӣ нахӯрд. Мо ин ба чӣ хела кардем? Адарни хонаш тамоми ҳама чизаши гирифтем. Камбикорм, чизҳои тар ҳамаша гирифтем. Тол калифи қоқ мондем. Мана чӣ хеле ки мебинедон бо мана бо хӯдам даромад. То ҳамин хелак вақт шуданаша ин хеле вес парафт. Самое главное бо сиҳат шуд. Муҳим ин номаш чӣ хароб шуданаш не. Муҳим он ки мана ин ваймо харгӯши мо бо сиҳат шуд. Ин ба мо фақат дар ин обаш ва активни угл аралашка додиму. Шикамоша массаж кардем. Ҳамаи вай расворисовое ки буд, вздутию манин дар наш сахт шудагӣ буд, ҳамаш буронда бурафт. Ман ҳозир бо харгӯши мо боз як иштиҳо даромадагӣ. Ин имрӯза ҳамин алаф ки меистад. Алаф барои ҳазми таомаш беҳад роли калон боз мекунад. Чунки таркиби бинанда клетчаткаш ҳаст. Ин клетчатка барои ҳазми таом беҳад чизи зарурӣ. Мо имрӯза ҳамин алаф ки меистад. Анинҷанда як харгӯшамоя як дурӯзина якуни пештара видеои агар нигоҳ карда бошед агар ман ҳамина дандонаш сабздага буд. Мо ҳамина веша бурдага будем дандонаша. Ина волчок мегӯяд ваян забони русинида. Ваянда маклюзия мегӯяд вайба. Тиббиш агар гирем агар. Ин айсоби ки ҳамин аслан харгӯш вақте ки ягон чиза мехояд, мисол тахта чӯба вақте ки мехояд, ҳамин дандонаша тез мекунад харгӯш. Айсоби ки ҳамин чизҳо нахояд агар ягон чия, ҳамин дандонаш месабзад. Ҳамин видеои пешини абор гирони абор вай кутон. Бинтон агар як дурӯзина пешчанда бута мехелак каваҳо ман дандонаша қайчика будам. Инам боз бо хӯрдана боз сар кардагӣ. Ман барои индикатор дар ин хонаш сабзи парафта будам. Нигоҳ кардам ки сабзи алтака хӯрдагӣ. Значит бо процесси бо хӯрданаш бурафтост. Ман ҳозир барои шумо гирифта худи яб дандонаша бо нишон медиҳам. Камтар ин клеткамо болонда кай гирифтанаш камтар ва қиинтар. Бахшиш аввалиш ин ки ҳозир ман барои шумо веши гирон нишон медиҳам. Дандонаша баъд аз буриданаш хелак шудагӣ дандонаш. Ина дандонаш боло поин сабзига буд. Ман яб нигоҳ кунед. ҳозир дандонаш якун вай мешавад, рост мешавад. Ина ман дандонаша вай кардагӣ. Бурида будам айн пеш. Ногаҳон дандони болош худаш маълум, болош аллакай ҳам болонда ҳам сабзига буд, ҳам поинаш сабзига буд. Ман ина дандонаша бурида будам. Ҳозир нигоҳ кунед. Ҳозир ман бо нақсака нишон медиҳам. Айсоби ки қайчика бурида кай дандонаш вай шудагӣ. Камтар дарози кӯта шудагӣ айдиришкитӣ. Ин ҳозир мо ваяш дар ин хонаш бо дополнительно ҳозир бо вайн патоем. Чӯб мепатоем барои хоиданаш. Ин вақте ки чӯба мепатоем, ҳозир ҳамин агар хоида пасмина бо дандонаш бо ҳоли ҳамаш бо ровна бо рост мешавад. Аллакай ин номаш чи камбикор хӯрдан аллакай сар кардагӣ. Ин хелак ҳозир мо чӯба мепартоем дар ин хонаш. Ин ҳамин харгӯш мехояд ин чӯба. Ин чӯб ҳамин агар хоид агар дандонаш тез мешавад харгӯша. Ҳамин сабзиданба намемонад. ҳамин канала дастгирӣ, лайк, подписаться кардана фаромӯш намекунем. Поделиться кунед. Хайр, то навораҳои оянда сарбланду хонобод бошед.